Ассалому алайкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам. Имрӯз тасмим гирифтам ки ба якчанд суолҳои нави шумо ҷавоб гардонам. Суҳбат мекунем дар бораи таъсири электромобил, яъне автомобилҳои барқӣ ба мардон ва ба занон. Суҳбат мекунем дар бораи обогрев-сидение, яъне гармкунаки ки дар автомобилҳо ҳастанд, шумо болои он мешинед ва гарм мешавед, таъсири он ба мардон. Ва инчунин суҳбат мекунем дар бораи таъсири хунукиҳо ба простатит. Оё дар ҳақиқат хунукӣ метавонад шуморо ба простатит гирифтор кунад? Дар ин бора суҳбат мекунем, вале пеш аз оне ки наворро шурӯъ мекунам, мехоҳам ба саҳми шумо расонам дӯстони азиз, ки ман насиб бошад рӯзои наздик, яъне 29 апрел ба хориҷи кишвар сафар дорам, яъне ба таҷрибаомӯзӣ меравам ва тӯли намедонам чанд рӯз намешавам дӯстони азиз. Мутаассифона аниқ рӯзи баргаштам аниқ маълум нест ва барои ҳамин дӯстони азиз шумо 5 рӯз имконият доред ки ба назди ман биёед, яъне ҳамин ҳафта то рӯзи ҷумъа, то 29 то 28 апрел. хоб ҳатман занг занед ва баъдан биёед. Бисёриён рақам мепурсанд дӯстони азиз, бениҳоят зиёд мепурсанд. Ман рақамҳоро чанд маротиба мефаҳмонам ки дар рӯи экран ҳаст. Ман дар рӯи экран мегузорам рақамҳои клиникаро ва инчунин дар таги ҳар як навор ҳаст дӯстони азиз. Метавонед даромада занг занед, номнавис кунед, биёед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, кори мо духтурон бениҳоят кори асабӣ аст ва новобаста аз оне ки мо духтур ҳастем, албатта ки мо ҳам аз асабхастагӣ, асабвайроншавӣ азият мекашем ва бениҳоят зиёд беморон аз ман мепурсанд ки доктор Умар асаби шуморо кӣ табобат мекунад. Асаби манро дӯстони азиз доктор Алиҷон Ҷобиров, равонпизишк ва духтури асаби клиникаи Невромед табобат мекунад. На танҳо аз манро, балки тамоми одамони ба ман наздикро низ ба ҳамон кас равон мекунад ва он кас табобат мекунад. Ва ягона доктури асаб ҳастанд ки ман метавонам ки асаби худро, на танҳо асаби худро, саломатии худро ба он кас бовар кунам. дӯстони азиз, айни замон мо дар клиникаи Невромед ки ба табобати системаи асаб машғул аст қарор дорем. Клиникаи Невромед дар шаҳри Душанбе дар наздикии политехникум қарор дорад ва ягона маркази табобати асабӣ хусусӣ аст, яъне давлатӣ нест, хусусӣ аст. Сардухтур ё главврачи ин клиникаи табобати асаб доктор Алиҷон Ҷобиров мебошад. Дар ин ҷо дӯстони азиз, якумаш ин ки беҳтарин ҳуҷраҳои хобӣ, яъне палатаҳо ва шароитҳо барои ташхису табобати асаб мавҷуд аст, яъне ин ҷо танҳо беморони асаб табобат мегиранд. Дуюм, новобаста аз сифати хуби хизматрасонӣ ва духтури хуби асаб, табобат дар ин ҷо гӯем назар ба дигар ҷойҳо нархи дастрас дорад. Сеюм ва аз ҳама муҳим дӯстони азиз ин аст ки ҳар як беморро шахсан худи сардухтури клиника доктор Алиҷон Ҷобиров, духтури асаб ва равонпизишк ташхису табобат мекунад ва таҳти назорат қарор медиҳад. Клиника барои ман бисёр маъқул шуд. Бо ёрдами доктор Алиҷон ман худамро бисёр нағз ҳис мекунам. Анами давоми 5 рӯзе ки ман дар ҳамин ҷо хоб кардам, бисёр асабонӣ мешудам, зиқ мешудам. Ҳамин чизо бартараф шуд. Ҳамин чизо бартараф шуд. Ман худамро бисёр хушбахт ҳис мекунам. дӯстони азиз, агар шумо мехоҳед ки асаби худро ё ин ки асаби волидайни худро, падар, модар ё ягон шахси наздики худро табобат кунед ва ҷойи хуб мекавед ва духтури хубам ба шумо лозим бошад, духтури асаб дар назар дорам, метавонед ба клиникаи Невромед муроҷиат кунед ва бояд гуфт ки тӯли 1 моҳ, ҳатто 1 моҳ зиёдтар ба хотири кушодашавии клиника бемороне ки дар он ҷо хоб мекунанд ва табобат мекунанд, танҳо 50% пардохт мекунанду халос. Ва бояд гуфт ки ҳуҷраҳо камтар ҳастанд, яъне ҳамагӣ 15 ё 16 ҷойи дигар мондагӣ аст, тамом ҷойи хоб. дӯстони азиз, пеш аз омадан ҳатман хоҳиш мекунам ки занг занед ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед. Рақамҳои клиника ҳастанд, ёрдамчии доктор Алиҷон Ҷобиров, духтури асаб аст. Занг занед, номнавис кунед ва баъдан биёед. хуб дӯстони азиз, акнун биёед ба суолҳои шумо ҷавоб мегардонам. менависад ки доктор Умар, обогреви сиденияи мошин мегӯянд ба мард зарари калон дорад. Дуруст аст? хуб, бисёр автомобилҳои ҳозира дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, дар ду ҷой бисёртар гармкунак дорад. Якум ин ки дар сидения, он ҷое ки шумо мешинед, ва спинка, кресло гӯем. Ва бояд гуфт ки обогреви сидения бениҳоят ба мард зарари калон дорад. Якумаш ин ки сифати эякулят, яъне сперматозоидро кам мекунад ва агар шумо барои бефарзандӣ, бенаслӣ табобат гирифта бошед, барои шумо зарари бениҳоят калон дорад. Дуюм ин ки дӯстони азиз, метавонад ки дар гармӣ мояи шумо тестостеронро камтар ҳосил кунад ва вақте тестостерон кам ҳосил шуд, ба мардонагӣ метавонад зарари калон расонад. Яъне шумо аз эректилия дисфунксия, яъне метавонед ки зарар бинед. Вале
дар зимистон дӯстони азиз шумо метавонед истифода кунед, вале дуруст истифода кунед. Метавонед ки пеш аз оне ки дар мошин мешинед 10 минут масалан гарм кунед ё ин ки 15 минут гарм кунед, вале нашинед. Вақте хомӯш кардед, баъд метавонед ки болои ҳамон сидине шинед. Вале агар гирем спинкаро, гармкунаки спинка метавонад ки барои шумо зарар надошта бошад, яъне ба миён, ба гурда зарарам надорад, метавонед ки истифода кунед. хуб, биёед мегузарем ба суоли дигар. Менависад ки доктор Умар, кадом намуди аппаратҳоро шумо барои табобати простатит ва мардонагӣ тавсия медиҳед ва дар таҷрибаи худ истифода мекунед? Дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, сабаби кушодани канали мо дар ин буд ки мо тавонем барои шумо маълумотҳои муҳимро дар соҳаи тиб расонем. Яъне оное ки моро аз аввал медонанд, тамошо мекунанд, медонанд ки мо ҳатто ягон чизро рекламам намекунем ва ягон ҳатто монетизатсияи ютубро гирон намекардем. Ин барои ман бениҳоят муҳим буд, ҳарчанд бисёриҳо мегуфтанд гирон кунед. Лекин мақсади кушодани канали мо ин буд ки шумо фиреб нахӯред. Баъзе дороҳое буданд ки ман фаҳмидам ки зарар дорад, мумкин нест. Баъзе аппаратҳо ҳам буданд, мо гап зада будем. ва мақсади кушодани канали мо ҳам дӯстони азиз ҳамин аст, ки барои шумо фаҳмонем ки шумо фиреб нахӯред. Аппаратҳо барои табобати простатит бениҳоят зиёд ҳастанд. Аз пушт мемонанд, аз қафо, аз сурохи мақъадам мемонанд, бениҳоят зиёд ҳастанд. Дар Русия ҳам зиёд реклама мекунанд, гӯё ки простатитро 100% табобат мекунад. ва аз магнитная терапия, лазерная терапия, электростимуляторҳо ва ғайраҳо бениҳоят зиёд ҳастанд аппаратҳо, вале 90% онҳо дӯстони азиз ягон фоидае надорад аз нигоҳи доказательная медицина, яъне исбот шудагӣ нест фоидаи онҳо, дӯстони азиз. ва ду гӯем устройства, аппаратҳое ки барои табобати эректильная дисфунксия истифода мешаванд ва аз нигоҳи доказательная медицина исбот шудагӣ аст, яъне таҳқиқотҳо гузарондагӣ шудаанд дар бисёр беморон ва диданд ки фоида дорад. Ду аппарат аст. Ин вакуумное эрекционное устройство аст, яъне мардонагиро мекашад. дуюмаш ин ки УВТ терапия, яъне ударно-волновая терапия аст, аппарат аст ҳамин хел. Якум аппарат, яъне вакуумное эрекционное устройство, қариб дар тамоми клиникаҳо аст, шумо метавонед истифода кунед. Вале аппарати УВТ бошад, ударно-волновой терапия, фақат дар клиникаи мо аст. барои табобати миён буғум ин аппарат вуҷуд дорад, дар дигар ҷойҳо ҳаст, вале барои табобати урологӣ, махсусан барои табобати простатит, эректильная дисфунксия, яъне сахт нашудани узви мардона, ин аппарат фақат дар клиникаи мо аст, дар ягон ҷои республика вуҷуд надорад, дар Тоҷикистон нест, дар дигар ҷо. ва чунки ин аппарат бениҳоят гӯем нархаш гарон аст. дӯстони азиз, аппарате ки ман гуфтам, аппарати УВТ, ударно-волновой терапия ҳамин аст. ва бояд гуфт ки дар Аврупо, Амрико, давлатҳое ки аллакай тараққӣ карда ҳастанд, аз ҳамин аппарат истифода мекунанд ва дар клиникаи мо низ ҳаст, мо истифода мекунем. вале бояд гуфт ки фақат дар се ҳолат мо ин аппаратро дар шаҳри Душанбе истифода мекунем, дар се беморӣ. Якумаш ин ки ҳангоми хронический простатит ва синдром хронической тазовой боли. Вақте бемор мегӯяд ки поёнам дард мекунад, муддати тӯлонӣ чандин ҷойҳо табобат мекунад, ягон результат нест, дар ин ҳолат истифода мекунем. дуюм, ҳангоми бемории пейрунӣ, вақте мардонагӣ каҷ мешавад, дар ин ҳолат ҳам эффекти бениҳоят хуб дорад. ва сеюм, ҳангоми табобати эректильная дисфунксия, яъне мардонагӣ пурра сахт намешавад, ё ин ки алоқаи ҷинсӣ мекунед, дар вақти алоқаи ҷинсӣ гӯем ба қавле суст мешавад. мо аз ҳамин аппарат истифода мекунем ва махсусан барои бемороне ки бемории қанд доранд ва дигар дороҳо кам кӯмак мекунанд, ва бемороне ки фишорбаландӣ доранд ва баъзе дороҳо бета-блокаторҳо ҳамин чизҳоро мехӯранд ва мардонагии онҳо заиф мешавад. дар ин ҳолат мо истифода мекунем. ва агар ки шумо аҳамият диҳед, дар ин ҷо лечение ЭД ҳаст, лечение ЭД, лечение эректильной дисфунксия, яъне дар назар дорад сахт нашудани мардонагӣ. зер мекунем ва ҳамин хел режимҳо ҳаст, истифода мекунем. ва бояд гуфт ки ҳамин хел гӯем ки як қисме дорад ки истифода мекунем, ва агар муқоиса кунем бо дигар аппаратҳое ки дар сурохи мақъад медароранд ва ба бемор гӯем ки зарарам дорад, ҳатто фоидаам бисёраш надорад, мутаассифона, ин хубтар дар чӣ аст? ба хотире ки инро фақат дар мардонагӣ мегузоранд ҳамин хел, ва ё ки дар таги моя, зери моя, ва инро дохили ягон ҷо наметавонанд дӯстони азизи, медонам ки дар ягон ҷо ҳам намедорад. дӯстони азиз, бояд гуфт ки ин аппарат се эффекти хуб дорад. Якумаш ин ки гардиши хунро аз нигоҳи дар назар дорам доказательная медицина. Якумаш ин ки гардиши хунро дар ҳамон узв бениҳоят хуб мекунад. дуюм ин ки воспаление, яъне илтиҳобро бу мекунад. сеюм ин ки ҳуҷайраҳое ки дар ҳамон узв гӯем ки зарар дида ҳастанд, осеб дида ҳастанд, онҳоро барқарор мекунад. ин аз нигоҳи доказательная медицина аст. ва инчунин бояд гуфт ки агар ягон ҳамин хел аппаратҳо бошанд, масалан ки аз нигоҳи доказательная медицина исбот шудагӣ бошанд ки ҳамин аппарат фалон эффект дорад ва фоидаи хуб дорад ва исбот шудагӣ аст, албатта ки мо он аппаратҳоро мегузорем дар шаҳри
душанбе дар клиникаи худамон. Лекин айни замон фақат ҳамин аппарат меем ки натиҷаи хуб додагиаст вақте клинически исследование мегузаронад ва дуюм ин ки вакуумные эрекционные устройства онам эффекти хуб дорад. Мегузарем ба суоли дигар. Менависад ки доктор Умар мошини электромобил яъне мошинҳои барқӣ автомобилҳои барқиро дар назар дорам ба мардум ягон зарар доранд? Хуб, якчанд рӯз пеш бо рафиқам вохӯрдам, он кас ба рондани такси ҳамин электромобил яъне дар шаҳри Душанбе машғул ҳастанд. Аз ман суол карданд ки Умар, бениҳоят зиёд шахсон вақте мизоҷон дар мошин мешинанд, бисёри онҳо суол мекунанд ки ту медонӣ ки ҳамин электромобил барои мардумагӣ бениҳоят зарари калон дорад. Ва мехоҳам ба сами шумо расонам дӯстони азиз ки ин миф аст, яъне дурӯғ аст. Барои ҳамин ба ҳар як суханҳои дурӯғ бовар накунед. Аз такси гӯем электромобил озод метавонед истифода кунед. Ба мардонагӣ ягон зарар надорад дӯстони азиз электромобил. Фақат зарари калон дар як ҳолат дорад дӯстони азиз. Вақте ки ба ягон садама дучор мешавад, метавонад ки аз худ ҳамон аккумуляторҳое ки доранд ҳамино якчанд моддаҳо газҳое мебаронанд ки ба гирду атроф метавонанд ки зарар дошта бошанд. Вале вақте шумо мебинед ҳамин гӯем ки садамаи ҳамин электромобилро, метавонед ки наздик нашавед, барои он ки дар ҳамин ҳолат фақат метавонад ки барои шумо зарар расонад. Ва дигар мифи бениҳоят калони он дӯстони азиз ин аст ки электромобилҳо гӯё ки излучение электромагнитни гӯем ба қавле дорад. Нурҳо ба фикрам мегӯям ба забони тоҷикӣ, нурҳои электромагнитие дорад ки вақте шумо зиёд аз он истифода кунед, метавонед ба бемории саратон яъне рак гирифтор шавед. ин ҳам дӯстони азиз миф аст, дурӯғ аст. ҳамон электромагнитни излучение ки ҳамон автомобили электрикӣ электромобилҳо мебаронанд, аз телефони мобилӣ шумо дида камтар аст дӯстони азиз. барои ҳамин ба ҳар хел овозаҳо, дурӯғҳо, мифҳо бовар накунед. На ба мардон, на ба занон, на ба мосафеду кампиру кӯдак зарар надорад, метавонед истифода кунед. ояндаи тамоми дунё фикр мекунам ки дар ҳамин аст. шояд Тоҷикистон 10 сол пас пур аз ҳамин мошинҳои барқӣ шавад. ба фикри ман ин бениҳоят хуб аст, ба хотире ки яъне шаҳр тоза мешавад аз ҳамон дуду чанги мошинҳои гӯем ки бо бензину намедонам дигар маҳсулотҳо шумо онро истифода мекунед, аммо зиёдтар зарар доранд ба гирду атроф. дӯстони азиз, мегузарем ба суоли дигар. менависад ки доктор Умар, ҳангоми табобати бемор капелнисаҳо яъне ки дохили варидро дар назар дорад, чакакҳо, ино хубтаранд ё ин ки таблеткаҳо? Дӯстони азиз, ин вобаста аз дору ва мақсади духтур аст. барои бисёр беморон ман аҳамият дода ҳастам. вақте мо 3-4 таблетка менависем ва мегӯем ки ҳамино кифояанд барои шумо, бисёри онҳо хафа мешаванд аз мо ва фикр мекунанд ки мо маълумот надорем ва наменависем ҳамон чакакҳоро. дӯстони азиз, ин вобаста аз ҳолат аст. мо наметавонем ки пакет ба қавли дору нависем. дар бисёр ҳолатҳо, масалан дар соҳаи мо ягон таблеткаҳо ҳастанд, ягон 4-5 намуд таблетка дар агар ҳолат талаб кунад мо менависем албатта. вале дар бисёр вақтҳо мо агар ки ягон дардро гирифтанӣ бошем, зуд метавонем ки дохили варид ё ин ки дохили мушак нависем, ё ин ки ягон аллергия бошад, метавонем ки фавран нависем, ё ин ки бемор бо ягон сабаб гирифтан натавонад, дорро яъне таблеткаро хӯрдан натавонад, мо метавонем ки внутримышечна, внутривенна инъексияҳо, капелницаҳоро нависем. ва баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки вазнин аст, беморон яъне ҳолаташон вазнин аст, дар он ҳолатҳо мо ҳам метавонем ки нависем. вале дар бисёр ҳолатҳо мо кӯшиш мекунем ки ҳамон таблеткаҳоро нависем, яъне як пакет дору нависем, ҳамон таблетка нависем. бемор дар бисёр ҳолатҳо метавонад ки шифо ёбад. ва бояд гуфт ки камбудии худро дорад ҳамон доруҳое ки мо дохили мушак мекунем, доруе ки дохили варид мекунем. метавонад ки бемор дард бинад, яъне ки дардро эҳсос мекунад ва инчунин метавонад ки риски гирифтани инфексия бошад, яъне микробҳо метавонанд ки дохили организми шумо шаванд. ва таблеткаҳо аз нигоҳи гӯем ки духтур хубтар аст вақте ки бемор муддати тӯлонӣ доруро истифода мекунад. мо наметавонем масалан 1 моҳ гӯем ба қавли инъексияҳо нависем, метавонем ки таблетка нависем, беҳтар аст. вале камбудии худро албатта ки таблеткаҳо ҳам доранд, метавонад ки муддати тӯлонӣ вақти шумо истеъмол мекунед, метавонад меъдаи шуморо занад ва барои ҳамин мо гастропротекторҳо менависем ки меъдаи шуморо муҳофизат кунанд. ва дуюм ин ки дар бисёр ҳолатҳо таблеткаҳо, дӯстони азиз, агар шумо нодуруст истифода кунед, метавонад ки ҷабида нашавад ва
ба шумо таъсир нарасонад. Масалан мо ба бемор мефаҳмонем ки шумо доруро бо об нӯшед, истеъмол кунед. бемор метавонад ки бо ягон сок, ягон намедонам колаву арси кола, намедонам спрайт, ино истифода кунад. дар ин ҳолат албатта ки фоизи ҷабиши ҳамоно камтар мешаванд, ба хотире ки моддаҳои химиявие ки дар таркиби онҳо ҳаст метавонад ки монеа шавад ки ҳамон доруҳо вориди организми шумо шавад ва барои шумо таъсир расонад. барои ҳамин дӯстони азиз ин вобаста аз ҳолат аст. мо капельница ё чакчак менависем ё ки дохили мушак менависем ё таблеткао фақат мо муайян мекунем. шумо ё ки ягон касе ки аз кӯча аст ё ки дору мефурӯшад дар аптекаҳо, онҳо бояд инро хулоса накунанд. мо фақат духтурон ҳуқуқ дорем ҳамин чизро тағйир диҳем ё ва нависем. хуб, мегузорем аз суоли охирин. менависад ки доктор Умар, хунукӣ ё оби хунук нӯшидан метавонад сабаби простатит шавад? Не, наметавонад дӯстони азиз. худаш хунукӣ наметавонад сабаби простатит ё ин ки дигар бемориҳо шавад, ба шарте ки шумо муддати тӯлонӣ дар ҳамон хунукӣ набошед. масалан шумо дар Сибир ҳам бошад кор кунед ё ки дар куҷои Русия бошад ҷое ки хунук бошад, шумо либоси гарм мепӯшед, ба кӯча мебароед, кор мекунед, дар ин ҳолатҳо барои шумо зарар надорад, шумо метавонед ки бемор нашавед. вале агар дар ҳамон кор масалан шумо ягон ҷоятон тар мешавад, дар ягон гӯем ҷӯйбор мезанед, ягон чуқурӣ ва ягон қисми бадани шумо тар мешавад ва шумо то ҷое ки меравед, то ҷои хобатон ва то иваз кардани либосатон, агар ки роҳи дароз бошад, шуморо ҳамон қисми бадани шуморо сармо мезанад. дар ин ҳолат дӯстони азиз иммунитети шумо паст мешавад, шумо метавонед ба простатит гирифтор шавед. на танҳо ба простатит, инчунин ба дигар бемориҳо низ. вале чӣ ҳолат рух медиҳад? вақте шуморо ягон қисми бадани шуморо сармо мезанад, иммунитети шумо паст мешавад, ҳамроҳ бо мо баъзе микробҳо зиндагӣ мекунанд, бактерияҳо, условно патогенни микробу ки аз шароит истифода мекунанд. вақти мо зиндагӣ мекунанд, миллион солҳо шуд ки микробҳо бо мо зиндагӣ мекунанд, баъзе микробҳо, ва аз шароит истифода мекунанд. иммунитет хуб бошад, микробҳо ба шумо зарар намерасонанд. вале иммунитет паст шуд, ҳангоми сармо задани як қисми бадани шумо онҳо ҳуҷум мекунанд ва шумо ба простатит ва дигар бемориҳо гирифтор мешавед. ва албатта ин аз ҳолат вобастагӣ аст. хунукӣ худаш наметавонад сабаби ин шавад, фақат сармо задани як қисми бадани шумо ё умуман бадани шумо метавонад сабаби простатит ва гирифтор шудан ба дигар бемориҳо шавад. вале дӯстони азиз, оиди нӯшидани оби хунукро агар гирем, агар шумо аз кӯдакӣ масалан оби хунук менӯшед, ҳатто дар Сибир ҳам агар шумо нӯшед, он ба шумо зарар намерасонад. вале агар ки шумо наменӯшидед аз ҳамон кӯдакӣ ва баъдан омада дар зимистон ҳамон оби хунукро менӯшед, албатта ки ба шумо зарар дорад. метавонад ки ба бронхит, дигар бемориҳо шумо яъне ки гирифтор шавед, ба простатит низ. барои ҳамин дӯстони аз маслиҳат медиҳам ки ба касе ки набошад, дар вақти табобати простатит маслиҳат медиҳам ки нанӯшед оби хунукро. пас аз оне ки шумо сиҳат шудед, метавонед ки организми худро одат кунед. мо одамизод чандин миллион сол шуд ки дар замин зиндагӣ мекунад ва ҳамин условия ки ҳаст, ҳамин шароитҳое ки ҳаст, мо аллакай мутобиқ шудагӣ ҳастем. масалан барои чӣ ҳайвонҳо ҳамон обро гарм карда наменӯшанд? намешавад ки масалан ҳатто дар ҳамон хунукиҳо ҳам бошад, ҳамон хирсҳои гӯем ки дар хунукӣ зиндагӣ мекунанд, онҳо ҳам албатта ки об менӯшанд ва ягон обро гӯем гарм карда наменӯшанд. ва мо ҳам як қисми ҳамин табиат ҳастем дӯстони азиз. мо ҳам шарт нест гарм карда нӯшем, ба шарте ки шумо аз кӯдакӣ ҳамин корро кардаги ҳастед. аз кӯдакӣ менӯшед, аз кӯдакӣ истифода мекунед, албатта ки бемалол метавонед ки оби хунукро нӯшед. вале шумо аз аввал худро эҳтиёт мекунед, модари шумо намегузорад ки шумо ягон дастатонро дар оби хунук занед ё оби хунук нӯшед. дар ин ҳолатҳо албатта ки шумо организми шумо одат кардагӣ нест ва барои шумо ин як чизи нав мешавад. организми шумо наметавонад бо ин яъне муқобилият нишон диҳад ва иммунитети шумо паст мешавад, шумо ба бемориҳо гирифтор мешавед. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. фикр мекунам ки мо тавонистем ба якчанд суолҳои хуби шумо ҷавоб гардонем. ҳатман дар шабака обуна шавед, наворро ба ёри дӯстони худ равон кунед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.